ин телевизори оддӣ, форматаш Full HD. ин бошад 4K, смарт, интернет, Wi-Fi метавонед истифода баред. назар ба ин дида 4 маротиба нақстар хубтар нишон мед. хуб, ҳардуашро печунед, мегирем. Занак, оддиашро худамон мегирем, нағзашро ба падару модар равон мекунем. мардак, оддиашро ба падару модарамон равон кунем, нағзашро худамон гирем чӣ? ман ба хотири ин мекунам. то ки фарзанди шумо фардо барои шумо кунад. ба падару модар беҳтаринро бикунед то соҳиби беҳтаринҳо бишавед.